Бародаромада салом алейкум, хуш омадем ба канали Сим Шарипов ва бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Бародаро, як хоҳиш, як дархост шудаги як модар мода ки як беморӣ доранд. Состояние беморишон хеле вазмина, яъне ки духтарча аз шашум ошиёна меғалта. Марҳамат бародаро, ма видеоша худша мемонам, худш бо хубтар ба забони худш мефаҳмона. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракоту бародару хоҳарони аҳли ислом. ман ҳоҷиева Мавлуда соҳиби 3 фарзанд мебошам. дар оила танҳо ба тарбияи 3 фарзанд машғулам. 6 сол пеш бо тақдири Аллоҳ духтарчаи калони ҳамсари фарзанд рафт. ман кӯдаконамро гирифта ба шаҳри Санкт Петербург омадам, азбаски шавҳари ман айни ҳол бемор мебошам. ман шабона дар заводи пухтупаз кор карда рӯзона дар назди фарзандонам будам ва 21 июл духтарчаи 13 солаам Нилуфарҷон ки ҳозир дар беморхона аст, баъди хӯроки нисфурӯзӣ хост аз тирезаи ошхона ба кафтарон дом пошад. ба ногоҳ почакаш лағжида аз ошёнаи шашум ғалтид. то ҳол мо сарсони дари беморхона ҳастем. имрӯз духтарчаи ман 3 ҷарроҳиро аз сар гузаронд ва рӯзҳои наздик бояд ҷарроҳии стумираро кунанд. айни ҳол ман дар оилаам танҳо буда бисёр ба кӯмаки шумо муҳтоҷам, бародару хоҳарони аҳли ислом, ва маҷбур шудам аз Муҳаммад Шарипов илтимос кунам ки ба ман ёрӣ расонанд. имрӯз ба канали SM Шарипов муроҷиат кардам. ҷарроҳии духтарчаам бисёр маблағи зиёдро талаб мекунад. ман дар шаҳри ғарибӣ ин маблағро дастрас карда наметавонам. бародару хоҳарони аҳли ислом, илтимос ба кӯмаки бегуноҳи ман ёрӣ расонед. имрӯз ба кӯмаки ҳар яки шумо муҳтоҷам. илтимос кӯмаки худро дариғ надоред. ман дар ин шаҳри мусофирӣ ин қадар маблағро дастрас карда наметавонам. аллоҳ аз ҳар яки шумо розӣ бошад. Касе ки метона кӯмаки хитона да ҳами модар бирасонен, номерои картаи хичонай бародаро, телефонамай хичонай, мисоли ягон миёнаравӣ даи байн нестай, чиста касе ки метона дар хидаш кӯмактона бирасонен ва ягон чи бошад, бо номерои телефоншон ҳастай, пирсен хитон гап занем бо. Что же это? Улыбнись, все же хорошо. Мы с тобой вместе снимемся. Вот девочка. Видно нас с тобой? Завтра с мамой Завтра с мамой. Нас видно, Данино, на видео, да? Видно. Это... Вы Ну, мне надо для фонда, чтобы видно было. Или лучше давай, знаешь как?